UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. А, зана? А, дадаш, нағзми шумо? А, тинҷми? А, настроение м нест, дадош. Чаро настроение нест? Вай, дугонам якта iPhone 13 Pro Max гирифтааст, шавҳараш харида додааст. Ман ҳамон телефони кӯйнам ки гаштиам, дилам зиқм ба. Чӣ фоида мо iPhone 13 Pro Max мегирам, 13 мегирам? Чӣ фоида, зана? Дадош, вай панҷта камерашай, водонепроницаемый, дурни обе съёмка карда мешавад. Шумоям съёмка мекунам, дадош. Бо ранги сериш, модный, хушрӯ. Зана, ремонтҳои шавем, ҳама ҷо ба сар шавад, сони. Ҳозир iPhone пайфон нагӯ, сарам дар накунам. Дадош, ман ҳамин ки гардам ва он сензе ки мегардад, ман телефони простой ки мегардам, ман зека мема. Мегирӣ. Чи простой не, нормальный телефон. Не, не, дадош, мегирӣ. Нагиред, ман шумои ҳамту намемонам, фаҳмдида? Ҳар рӯз настроение тонро вайрон карда мегардам. Ту доим панҷта камераш бошад, водонепроницаемый бошад, сери бошад, шудми? Ҳа. Шуд, хез, амҷон пеш. Мехарими? Магазин барем, хез, дара пеш. Ҳази, ҳази. Панҷта камери водонепроницаемый. Омдимми, дадош? Омдим, омдим, занак, тайёр ми ту? Як, ду, се. Ана. Чӣ, занак? Инҷа куҷо, дадош? iPhone 13 кане? Инҷа унопен, занак, ина бин. iPhone панҷ камери гуфтими? Мана профили панҷ камери ки дар ина бин, хушрӯгише. Водонепроницаемый гуфтими? Оба намегузаронад. Звук аш зӯр гуфтими? Ин звук ширин. Рангаш сери гуфтими? Мана рангаш сери ту унопен. Занак, хона стройка шудааст, iPhone чо мекунӣ? iPhone бо ин дар мегирим профили унопенги. Фаҳмидӣ? Биё тез. iPhone 13 чӣ? Ширкати дорусозӣ «Виста» хоҳони саломатии шумост.